ҳамон каналҳое ки хонаҳои арзон реклама мекунанд тамошошон кунед бачаи азиз. имрӯза видео нархҳо аз 265 000 сум сар мешавад. аз душанбе шумо як хонагаи 28 квадрата бо ремонти замонавӣ 265 000 метавонед бихаред. Ассалому алайкум дӯстон, мардум ҳама каса хубен, тинҷен. Саудо ТВ ҳастем бо шумо дар рӯзи ҷумъа дӯстон. Навор мекунем 10 та хонаи фурӯшӣ. Курс валюта бачаи азиз дар рӯи экрани шумо доллар, евро, рубл аз бонки хатам мондагем муқоиса метавонем бикунен, пулотона рӯй кунем бачаҳо. Баъдан кадомитон хонаҳои фурӯшӣ дорен дар WhatsApp метавонен муроҷиат бикунен. Дар YouTube, TikTok, Instagram, Facebook, Telegram, TikTok ва дигар сайтҳои история падилиса мекунем. Ҳаракат кард ба зудӣ савдо мекунем. Ирӯза навор дӯстон хонаҳои арзон бисёрай барои нафарое ки мегӯянд ки пулмон камай, шароит камай, мақсад ки хона дар корае ки зиндагӣ кунем. Хулоса дӯстон наворро тамошо кунен. Барои реклама ҳатман муроҷиат кунед. Омада хонаҳотон аз пеш навор мекунем. дӯстони азиз, кадоми шумо дар Москва, Московский област кор фаъолият зиндагӣ мекунед, борҳои ҷамъкарда дорен, хоҳиши ба ватан равон кардан дорен? Ширкати Акай Нозим яке аз беҳтарин ширкатҳое ки ҳамин системаи грузовойда кор мекунанд. ине ки борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, худшон ба мошинашон меянд, бортона қабул мекунанд прямо Тоҷикистон. Борошон 10-15 рӯз як рейс Тоҷикистон меравад. дӯстон ба куҷо меравад? Ба Душанбе, Ҳисор, Шаҳри Нав, Регар, Ваҳдат, Бохтар, Вахш, Хуросон, Ҷиликур, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восеклоб ва дигар самтҳо низ меравад. дӯстон 4 та WhatsApp шона аз думи канали Саудо ТВ муроҷиат кунед. иншоалло ки боротона дар кӯтоҳтарин муддат бурда мерасонад. бачаи азиз, ба дили пир аз номи канали Саудо ТВ ба ширкати Акай Нозим муроҷиат кунед. бачаи азиз, ва нафарое ки ҳамин YouTube канали Саудо ТВ-ра тамошо карда наметавонед, ҳамин Саудо ТВ дӯстон Telegram канал дора. мо ҳамин Telegram канал кушодем ба хотири шумо дӯстон. дар инҷа видеоҳо сифати олӣ қатъи мисол гузошта мешавад. марамадина аддели мегзорем. гизарен силкаи ҳамин Telegram канали ман дӯстон дар комментария мондагиай бидроен прямо Telegram моро тамошо кунед. хонаҳои арзон дар хизмати обуначиҳои канали Саудо ТВ. дӯстон азиз, дӯстон мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшии назди ҳавлигие ки дар Ваҳдат қарор дорад. дӯстон тамошо метавонед кадом. дар шаҳри Ваҳдат мо дорем сехонага, масоҳат дар умум 6 сотиқ замин. деҳаи Фириштӣ, шаҳри Ваҳдат. срочна фурӯшӣ бо баъзе чизу чорааш. хонаи назди ҳавлигӣ дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Фириштӣ. ҳавои тоза дора, мактаб дора, об дора, свет дора. одамони харидори серьёзно метавонен занг занед, омада бинен. хоб 6 сотиқ замин, 3 дар хона. дӯстон марамад боқӣ монда маълумотро бигирен. нарх 330 000 сомонӣ. ягон духонага сексия боша дар ҳамин Ваҳдат метавонем ки алишан бикунем. хулоса ба сум 330 000 сомонӣ. деҳаи Фириштӣ, шаҳри Ваҳдат, 3 дар хона, 6 сотиқ замин. рақамҳошонда муроҷиат бикунед аз думи канали Саудо ТВ. дӯстон хона ҳамин ҳолат ин ҳамин состоянӣ срочна дар савдо монданд. дӯстон азиз, мегзарем ба дуюмин хонаи назди ҳавлигие ки дар Ҳисор қарор дорад. имрӯза видеои мо аз ҳар як гӯшаву аз ҳар як канали Тоҷикистон хонаҳоро навор кардем, монтаж кардем, пешатон мекунем. ин хонаи мо дар шаҳри Ҳисорай, шаҳраки Шарора ҳаст ку Уртабуз. шумо Уртабуз через политехникум агар барен хубтон меғалта, яъне ки наздиктарай. то ҷое ки мо мерем ба аму калхоз политехникум мерем. бачаҳо 4 дар хона, 3 сотиқ замин, 370 000 сум арзиш. ассалому алайкум мардуми хонахар. хона ба ҳама, яъне ки ассалому алайкум ба ҳама мега. хонаи фурӯшӣ бо таъмири нав дар Уртабуз. хона бо лойблок сохтагӣ, об свет дора, фурӯхта мешавад. 4 дар хона. хоб 3 сотиқ замин, 1 то калидор ва 2 баня бо кафел. хулоса ки дӯстон ҷош ҷои созай 370 занг бизанед. мегзарем ба сеюмин хонаи назди ҳавлигӣ фурӯшӣ.
дарвозаро бинен, ҳавлиро тамошо кунед, қисми дохили баняву ҳоҷатхонаро бинен бачаҳо азиз. ин хона дар шаҳр, яъне ки дар шаҳраки Фархор, ноҳияи Фархор, хуб шароитҳои хубай, наздики, яъне ки район, наздики заправкаҳо, ҳавли стяжка, чойлоби ангур, 4 дархона, 7 сотиқ замин, 350 000 сум арзиш бо муомилаш хати. нафарое ки серьёзни харидорен занг бизанен, боз савдои соз мекунем мега. ина марамат беҳтарин вариантай ремонто дараҷаи олӣ, ҳолати беҳтарин. хулоса ки дӯстон 350 000 сомон занг бизанен, хонаро омада бинен, ай пеш бо чахчах кунем бигирем бачаҳо азиз. ин ҳамин ҳолат, ин ҳамин хона савдо мешавад дӯстон. дӯстон мегзарем ба чорумин хонаи назди ҳавлигии фурӯшӣ. дар шаҳри Ваҳдат боз як хонаи фурӯшӣ ҳастае ки Амоншахӣ меган. шаҳри Ваҳдат, деҳаи Амоншахӣ. сотиқаш 5 сотиқай. хонаҳо 3 ҳуҷра хона, 3 дархона. арзиши хона дӯстон 400 000 сомон. хуб, 3 комната, ванияи даруна, ошхона дора, ҳуҷҷатош ҳамаш ҳаст. 400 та бо муомилаш хати, лозим бошад зангза пурсоншен. ҳамин баъзе хонаҳо мисол қиматтарак моша бачаҳо азиз, просто шароитҳои созайда ҳамин ҷошон ободай. пул боша ҳамин қимати беҳимат мегӯянд ку бачако. агар ки пул боша бигирен созои хичем, мисол 200 та мегира як кӯҳистон хонаи тайёр, ов надора, свет надора, мисол шароитош безебай, айда ҳамун ҷои обод бигирен, қиматтарак моша. ҳамин ов боша тозагӣ ҳаст охи дӯстон, ё не? ҳамин гап нотоғия бачаҳо азиз. ов ҳаст, тозагӣ, мисол тозагӣ бо хубайда дӯстон. мегзарем ба панҷумин квартираи фурӯшӣ. дӯстони азиз, 450 000 сомонда духонага 36 квадрат. квадрат беҳад кам будай дӯстон. дар Душанбе духонага 36 квадрат, 450 000 сомон. хона ай бозори Гипразе мега, яъне ки деҳқонбозор 800 метр дуртарай. маҳаллаи Сомон номдора рӯ ба рӯи дом мега стадион ай. таги домда мактаби рақами 58 ҳастай. 450 000 сомон. шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фирдавсиай. бо боқимонда маълумотро рақамҳои 0964 да занг занен. агар интерес боша, агар занг зад пурсон шед дӯстон, рафта бинен бигиренш. дӯстони азиз, ҷонтон агардам ҳамин рӯзи ҷама ай, ҳадди ақал ҳамин рӯз ҷама лайк монен. лайкҳо ин рӯз иншоалло ки баракат дора бардоро, во худо хоҳад навор китоб рафт. ҳамин хонаҳо хай савдо мешавад, худо хоҳад бо ҳамин соҳибхонаҳо ҳам хирсанд. хулоса ки ҳамаи мо шумо да ҳамин хубай дӯстон, да ҳамин як кас пешрава. мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшӣ. мардуми сарбаланди шаҳри Кӯлоб ҳамҷаен. 420 000 сомон, 62 квадрат. ду комната квартира этажи якум, 62 квадрат, Борбад, 9 микрорайон. дом мега, яъне ки доми 20 да, духонага 62 квадрат, якум этаж, 420 рақамҳои 55 да занг занед. хона дӯстон бо чизи чорааш фурӯхта мешавад. 60 квадрат ҳам квадрат кам нест бачаҳо. ду хонаи калон, мисол дора кухни, баня, ҳоҷатхона, 420 000 сомонӣ занг бизанед. айкиҷо хона дар кортонай, то чанд сомона дар кортонай? таги видео комментария карда метавонед дӯстон, комментария кунед. худо хоҳад кадуме ки дора ку бо роӣ мекуна. мисол вақти роӣ кардан бо навор мекунем, пешниҳоди шумо кардан мегирем дӯстони азиз. шумо коммент кунед, мардум роӣ мекунад, мо навор мекунем. ҳафтумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. дар Душанбе дар кӯчаи Румӣ 2. мо дорем 4 комнатага, дорем 2 сотиқ заминиш хати. 4 дархона, кухни, 2 то ҳамом, ошхона, ҳоҷатхона. аз повороти Ленинград 2 километр дуртар мега. 4 хона 2 сотиқ, 490 000 сомон. фасади хушроак кардаги тирезаҳо хушроак. хулоса ҳавли 2 сотиқ, кӯчаи Румӣ 2. боқӣ монда маълумотро бигиред занг.
дӯстон, мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯше, ки дар Душанбе қарор дорад. шумо сехонагаи 93 квадратара метавонед ки 500,000 сум бихарен. 93 квадратаи 3 дар хона дӯстон. дар этажи панҷум, фабрика Ленинград, ноҳияи Рӯдакӣ, шаҳри Душанбе. дӯстони гиромӣ, беремонт, дар ҳолати коробка дӯстон, 500,000 сомон, 93 квадрат. занг бизанед дӯстони азиз. одамое ки аз ноҳияи Рӯдакӣ хоҳиши харид кардани хона дорен дӯстон, ина марамад. 60 квадрат 70 несай, 93 тай 100 квадрат дӯстон, метавонед ки амира 4 комната ҳам бикунем бурдоро. этажи панҷумда қарор дорад, занг занед. дӯстон, мегзарем ба нӯҳумин квартираи фурӯшӣ имрӯзамон. ду комната, духонага квартира масоҳати 35 метри квадратӣ дар ноҳияи Фирдавсӣ, дар шаҳри Душанбе, 400,000 сомон. аз рақамҳои 0533 занг занед. хона мегӯяд дар 46 микрорайона Общежит, пеши МБТИ, доми 4 этажа. хона дар этажи якумай 35 квадрат, ду хонага 400 муомилаи шахсӣ. агар ки лозим боша, занг за боқимонда маълумотро бигиред дӯстон. мегзарем ба даҳумин квартираи фурӯшӣ. ҳамин хона арзонтар буд, дар ахирон мондем дӯстон. мисол баъзе хонаҳоро дар ахирон, баъзеро дар байни видео мебинем ки сабр карда тамошо кунанда дӯстон. 265,000 сомон як хонага, этажи якум, масоҳати 28 квадрат, дар поёни корбон, дар этажи якум, як хонага 28 квадрат, бо ҳама чизу чораш фурӯхта мешавад. доми деэтажа, адрес рӯ ба рӯи гравзавод. хоб раҳи газ 500 метр дарон мега. 265 рақамҳои 8282. агар ки интереси боша, занг за пурсон шед дӯстони азиз. имрӯза навори мо дӯстон тамом шид. чизе ки буд ҳамаша мо навортон кардем. ана бо далши WhatsApp мегзорум, роӣ карда метавонед дӯстон. ҳатто омада аз пешхонаҳотона навор мекунем, фурӯшта мегзорем, ба зудӣ савдо карда кортона худо хоҳад ҳал мекунем. WhatsApp барои қабули реклама нависонед дӯстон. мо дар хизмати шумо. Саудо ТВ зангҳои шуморо интизор дӯстон азиз.